салом, 5 маслиҳати муфид дар боби интихоби ҷавоҳирот бо либосҳои миллӣ. Либоси миллӣ танҳо порчаи матоъ нест, он таҷассумгари фарҳанг, зебоӣ ва таърихи як миллат аст. барои ин ки зебоии либоси миллӣ боз ҳам пурратар намоён шавад, интихоби дурусти ҷавоҳирот аҳамияти калон дорад. Якум, ҳамоҳангии рангу услуб. ҷавоҳирот бояд бо нақшу нигори либос, ранги асосӣ ва ороиши умумӣ ҳамоҳанг бошад. либоси шумо рангоранг бошад, ҷавоҳироти якранги зебо ба ҳуснатон ҳусни тоза зам мекунад. дуюм, ҷавоҳироти анъанавӣ ё муосир. барои либосҳои гулдузишудаи тоҷикӣ ба монанди чакан ё атлас, ҷавоҳироти анъанавӣ мисли гавҳарҳои нуқрагин, билакҳо ва тоқиҳои зебои зардузӣ зебандаанд. либоси миллӣ бо тарҳи муосир омехта бошад, ҷавоҳироти минималистиро интихоб бояд кард, то зебоӣ табиин намояд. сеюм, нақши маҳал ва услуби либос. ҳар минтақаи Тоҷикистон сабки хоси либоси миллӣ ва ҷавоҳироти худро дорад. бадахшон, истифодаи зебои марворид ва кӯлоҳҳои гулдузӣ, ҳисор, билакҳои калон ва гарданбандҳои нуқрагин. инро ҳангоми интихоби ҷавоҳирот бояд ба назар гиред. чорум, муҳимияти мутаносибият. ҷавоҳирот набояд либосро пӯшонад, балки онро пурра кунад. агар гарданбанди калонро интихоб намудед, гӯшвор бояд хурдтар бошад ва баръакс. панҷум, маслиҳати стилистӣ. либоси миллӣ бо камарбанди нуқрагин, гарданбанди лола ва гӯшвори марворидӣ метавонад зебоии классикии тоҷиконаро намоён созад. хулоса, ҷавоҳироти дуруст интихобшуда либоси миллиро боз ҳам зеботар ва ҳам дилкаш ҷилва дода, робитаи занро бо фарҳангу таърихи худ ва завқи зебоии ӯро ифода мекунад.